дуруд ба он нафароне ки тоза бо шабакаи мо пайваст шуданд ва дуруд ба онҳое ки ин лаҳзаҳо моро дастгирӣ мекунанд ва тамошо менамоянд. ба хонадони ҳар яки шумо сулҳ мехоҳам. ин қиссаест аз ҳаёт ва метавон гуфт ки як дастури тарбиявии ахлоқии мо шуда метавонад. духтараке аст бо номи Амина. духтараке бо номи Амина аз мадраса ба хона бармегашт. то ба хонаашон расидан ду роҳ меистод. яке роҳи дароз буду, дигаре роҳи кӯтоҳ. роҳи дароз бехатару ҳамеша серодам буд. роҳи кӯтоҳ бошад аз байни боғи истироҳатӣ мегузашт, вале доимо хавфноку ваҳмангез буд. чун торикӣ фаро мерасид, Амина роҳи кӯтоҳро интихоб мекунамуд. ҳангоми роҳгардиаш эҳсос кард, ки касе аз паяш омада истодааст. ба қафо нигаристу марди бадҳайбати чашмонаш ноҷоеро диду ба дилаш ларза фитод, чунки медонист, ки оне ки имон надорад аз чизе наметарсад. насиҳатҳои модари тақводораш ба хотираш расиданду ӯ зери лаб такрор ба такрор сураи Ёсинро хондан гирифт. ҳарчанд Амина ин замон аз тарс дил ларзад, ҳам иродашро ба даст гирифту аз худо дар дил талаб намуд, ки дар паноҳаш нигаҳ дорад ва боварӣ ҳам дошт, ки худованд ӯро танҳо намегузорад. мард тез тез қадам монда ӯро пешгир намуд. вале аз чӣ бошад, ки ба ӯ нигаристу тағйир ёфт ва салом дода гузашта рафт. Амина ба хона сиҳат саломат расида омаду ба модараш воқеаро нақл карда дод. модар ашкрезон ӯро ба оғӯш кашида дам ба дам шукр аз худо мекард. пас аз ним соат ҳамсоязан доду фарёдкунон ба кӯча баромад. модари Амина ҳам давида баромад. асли воқеа чунин буд. духтари ҳамсоя ҳам роҳи осонтарро интихоб карда ба хона баргаштанӣ шудааст, вале дар роҳ бо ин марди хунсарду ҳайвонсират рӯбарӯ мешаваду мард бо тариқи зӯроварӣ ба ӯ дар афтода номусашро доғдор мекунад. ҳатто ӯро зери шаттаву шалоқ мегирад. духтаракро беҳушу беёд ба беморхона мебаранд. пас аз 2 рӯз барои шинохтани ҷинояткор Аминаро ҳам ба додгоҳ даъват менамоянд. Амина зуд ҷинояткорро шинохт. ҷинояткор ҳам ӯро шинохта гуфт: ман аз аввал мехостам, ки ин духтаракро пешгир намоям, вале аз ду тарафи ӯ 2 марди бо тану туши қадбаландро дида тарсидам. барои ҳамин саломашон додаму ба роҳам равона гаштам. Амина қасам хӯрд, ки ӯ тамоман танҳо буд. вале модар шукркунон гуфт: духтарҷон, ту танҳо набудӣ. худованд бо ту буд. бо муъҷизаи худовандӣ туро сураи Ёсин мададгор шуд. барои ҳамин субҳу шом Ёсин бихон. дӯстони азиз, ин буд қувваи муъҷизафари сураи Қуръони Ёсин. барои ҳамаи шумо пеш аз ҳама саломатӣ мехоҳам, имони комил, ва умедворам, ки аз ин нақли мо каме ҳам бошад ба худ як тарбияи маънавӣ гирифтед. боқӣ умедворам, ки канали моро дастгирӣ мекунед. агар ягон хатои техникӣ бошад, маъзарат. боқӣ дар паноҳи худованди мутаол шуморо месупорам.